салому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол дар маркази шаҳри Душанбе ҷойгир ҳастем. Ана дар ин ҷо МГУ, дар ин ҷои хеле болотар равем агар парки Руда ки мешавад ва ЦУМ дар ин ҷо бошад. Вефа центр, рози номаш бизнес центр ширагия. Хонаи имрӯзаамон дар даҳум ошонаи ҳамин бино ҷойгир аст. Худи дом аз 15 ошона. Хона ду хонага мебошад бо масоҳати 103 метри квадратӣ, ремонти олиҷаноб дорад. Марҳамат сар мекунем. Ина марҳамат худи хона. Ана инҷо ҳоҷатхона ва ҳамом. Инҷо спальня яъне ҳуҷраи хоб, кухни ва меҳмонхона. Хона бениҳоят ремонти хуб дорад. Барами сар мекунем наворша. Ана инҷо дӯстони азиз, ванна, ҳоҷатхона як ҷо мебошанд. Ду хонага бо масоҳати 103 метри квадратӣ дар даҳум ошонаи бинои новостройка. Ина ин ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. Дар марказ ҷойгир аст. Дӯстони азиз, анаи Вефа центр мебошад. Анаиш боша МГУ. дар ремонташ бениҳоят маблағи калон сарф шудагиай. Нархаш $105,000, боз арзон ҳам мешавад. Дар ҳуҷраи хобаш бо ин хали дуюм ванна туалет ҳаст. Обши дар хона ду ванна туалет мебошад. ана иҷа бошад кухни яъне ошхона. дом отопление дорад. На марҳамат батареяш. ва дом худаш новостройка. Хона дар даҳум ошона. Дом худаш аз 15 ошона иборат аст. Аллакай супоридагианша техпаспорт дорад, мардум зиндагӣ доранд, дута лифт дорад. Ва инҷо бошад охирон ҳуҷра, меҳмонхона. Меҳмонхонаш бениҳоят калон аст. Марҳамат. инҷо бошад дӯстони азиз ҷои кондитсионер. аз ин ҷо агар камтаре хеле болотар равем, парки Руда ки мешавад ва ЦУМ. Марҳамат дӯстони азиз, маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. Ду хонага бо масоҳати 103 метри квадратӣ дар даҳум ошонаи бинои новостройка. худи дом аз 15 ошона иборат аст. Новостройка мебошад, техпаспорт дорад. Нархи хона $105,000. Сомонӣ ва рубл дар роҳи экране. Рақамҳои соҳибшам дар роҳи экране 93 466 64 64. WhatsApp ҳам доранд, метавонем ба ҳазур аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. Хона савдоам мешавад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем дӯстони азиз. То боздид барори кори шумо. Худо нигаҳбонтон бошад.